1550 сомонӣ 1000 сомонӣ аз номи акои Беҳрӯз 500 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Раҳмонхон 50 сомонӣ аз номи Холи Норҷон аз деҳи Колхозҷон. پنجاه سومانی این سالم از نام خاله نورجان مادر اکای کامی 1000 سومانی از نام اکای بهروز زمانو 500 سومانی از نام حاجی رحمان قل کریمو. در میدان جهان پهلوان سپر قطی بود. اصلی چند بود بوده اما سپر گفتیم. Ya bor دیگه گوید یک شیب تیا؟ شیب خیلی زهرتون شدی. 50 سومانه سالم از نام خاله نورجان از کلخاسیان. برای خدمت همون مجبور صد سومانی دیگه از نام میردوس و مرادقل از دهه فانی جماعت دیهات موقع کاش کرده شد. 1650 سومانی 1650 سومانی 100 سومانی از نام مرادقل و میردوس از دهه فانی کاش کردن. 50 سومانی از نام خالی نورجان از دهه کلخاسان. 1000 سومانی از نام اکای بهروز. 500 سومانی از نام حاجی رحمان قل کریمو. Hasan monda tem. Evet, Şazot. Evet, pardon. خودی اکوی میره نمی‌بینم. ولی بعدی بوس چه جان؟ باک جان. بعد بوزم می‌ذارم. دوباره. جانگی. جان. کی دیدی؟ جان. خودم. نه گوش کن. نه فلان خودم سوال کنم بلو خدا. 1650 سامانی. و علیکم سلام. کجا رسیده؟ و علیکم سلام. گشت خوزی 1650 سامانی. من اینجا یک برادر یک تلفن آوردن کسی گم کرده باشد آمده گیرد تلفنش. بالای امیر سالم با 100 سامانه از نام حسین مومنگوه کش کرده شد. 1750 سامانه. ماشین ایگو اینجا دوتلی ای دوتلی ماشین ایگو من تاکید دوم میرود از نام تاقا پهلوان از دهه فریماندر یک تا بوز بالاش به 100 سومونی بسیار دور نبیرتان دو سه من طرف آی طرف آی دیگه تاکید دوم تاکید سیاه یک تا بوز 100 سومونی از نام تاقا پهلوان از دهه فریماندر. این تاکید زرد از نام اکای بهروز زمانو 1000 سومونی از نام حاجی رحمانقل کریمو 500 سومونی 100 سومونی از نام حسینی مومن باید 50 سومونی از نام خالی نارجان جمع 1750 سومونی. با 100 سامانی دیگه از نام سمیع‌الله سمیع‌الله کش کرده شد. 1850 سامانی. تاکید زرد تاکید سیاه یک تا پوز 100 سامانی از نام تاقا پهلوان از دهه فریمانده. Буз дар дасти Ҷаҳонгир паҳлавон, савораи асп бо номи Пайкар аз шаҳри Душанбе, аспи Муҳаммадҷон. Пеш ҳамун такка баретон. Инҷа ба мо баретон. 1850 сомонӣ такки рафта истода. Такки поён 120 сомонӣ. Мошина қурбо, асп ки? Аз куҷо? Аз ёра? Исмат паҳлавон овар аз аспи акои маҳрам, асп бо номи Ворзакон. Бокету така. Бокету. Бисёр дур набоятон, дозели. О болои ҳами партетон. Солим боз якта гуз 100 сомонӣ. Якта гуз 100 сомонӣ аз номи Тоға паҳлавон аз деҳаи Тӯйманда. Обу ноне ки падарат дода буд дар баданат ош шавад, Исмат паҳлавони ёригӣ. Имрӯз як маротибаи дигар паҳлавони ҳақиқӣ буданатро исбот кардӣ. Офарину офарин. Солими поён 1850, солими боло 122 сомонӣ. Дар майдон яке аз паҳлавон ва аспи муваффақ дар водии Зарафшон Иззатулло паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Сибиряк, аспи Ҳоҷи Холмуҳаммад аз деҳаи Зарринруд. Марра муборак. Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, аз аспи Ҳоҷи Холмуҳаммад. Мошина ҳайде. Ҳоҷи Бегали аспи худшонга қойша кара, асп бо номи Ситора. Ҳайде насра. Наср дуртарак кард, дуртар. Мошина ҳайде. Э пиёда. Чома кунед инҷа. Ин паҳлавон аст Диёр аз деҳаи Чашмасор. Диёр паҳлавон аз деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон, асп аз шаҳри бостонии Панҷакент, аспи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент бо номи Анқара ҳунарнамоӣ мекунанд. Якта бузак Диёр паҳлавон аз деҳаи Чашмасор ноҳияи Шаҳристон бо аспи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов қати парота, асп бо номи Анқара. Раис. Бор кун таке. Мана ронанда. Якта гӯсфанд аз номи Фирӯз Мирзоев. Мирзоев якта гӯсфанд ман инҷо Шоҳрӯзам чиқиса. Саргузорӣ мекунам мегӯ Шоҳрӯз бародари Фирӯз. Мансур мурди, Мансур мурди. Вон Мансур курясе. Марҳаба, марҳаба, марҳаба. Dur, таке dur, Mirzo. Dur. Якта гӯсфанд аз номи Фирӯз Мирзоев. Таки поё аз номи акои Беҳрӯз Замонов 1000 сомонӣ, аз номи Ҳоҷир Амонқул Каримов 500 сомонӣ, аз номи Холӣ Норзо 50 сомонӣ, ҷамъ 1850 сомонӣ. 100 сомонӣ аз номи Ҳусейни Мӯминбой, 100 сомонӣ аз номи Писари Сафиулло, ҷамъ 1850 сомонӣ. Болои гӯсфанда бародари Фирӯз Шодрӯз 100 сомонӣ пеша кард. Таки назди мошини марра буда як гӯсфанд 100 сомонӣ, таки боло 1850 сомонӣ. Ёд гиред. Меню, роликча, дута стейкча фурӯндан. Ҳайвон якка кара ҷудо кара дар никоҳ оварда парто. Аз номи Шукур писари акои Насрулло 6 сомонӣ дига пеш карда шуд. Якта гӯсфанд 200 сомонӣ. Таки назди барра буда. Таки поё 1850 сомонӣ. Фирӯз ба набери тағошон 50 сомонӣ аҳлиди пеш кард. Якта гӯсфанд 250 сомонӣ. Калид гире бача. Гире. Pardon Mavro, pardon. Şu, şu. Aslı doğru mu? Якта гӯсфанд 250 сомона Мавло Паҳлавон аз деҳаи Фаропаров, аз аспи акои Шокирҷон аз деҳаи Пушти Қурғон, аз бо номи Шарбат. Бошин агар. Бошин агар. Боз мегирад соҳиб. Сара амаки Исламмурод 1000 сомонӣ. 1000 сомонӣ аз номи Ҷовид писари амаки Исламмурод. Бародаро, эй бача, эй бачаи майда. Илтимос, аз писари сета шумо дар пеш шумо гиритон. Гузар ҳаме. Акои Беҳрӯз ин як соат шуд. Таки поё 1850 сомонӣ, таки нави дарё будагӣ 1000 сомонӣ. 1000 сомонӣ аз номи Ҷовид писари амаки Исламмурод. Таки поён буда 1000 сомонӣ аз номи акои Беҳрӯз, 500 сомонӣ аз номи Ҳоҷири Амонқул Каримов, 100 сомонӣ аз номи Ҳусейни Номинбой, 100 сомонӣ аз номи писари Сафиулло, 50 сомонӣ аз номи Холӣ Норҷон. Хулоса ҷамъ 1850 сомонӣ. Эй пиёда! Ту гапро мефаҳмӣ ё не? Пиёда пои давра. Дуро давра берун. Марҳаба, марҳаба. Марҳаба. Хоб. 1000 сомонӣ. Таки поё 1850 сомонӣ. Мошина борко. Мошина борко 1300 бозам солим. Мошина айде. Аспи ки ва Аспи Мутело. Ҷаъфар Паҳлавон овар аспи Мутело ки солим бозам солим дуюм қарор мумкин нест. Сатҳи рафта истода 1300 сомонӣ аз номи Ҷовид писари Аҳмади Исоммурод, 200 сомонӣ аз номи бобои Муллоюсуф писари Умарбек. Омани мобак асосӣ чаққотар қайти ҷоя. Бачо, аки тарифа, бачо. Аки дӯстонем. 25 сомонӣ аз номи акои Зиёд аз деҳаи Шин ҷамоати ҷавобчӣ кош карда шуд. Сатҳи лаби дарё 1500 сомонӣ, сатҳи панҷбудагӣ 1850 сомонӣ. Болои 1300 акои Зиёд аз деҳаи Шин 200 сом кош карда, 1500 сомонӣ. Ҳало дар майдон Абдусалом паҳлавон меҳмон аз ноҳияи Деваштич, асп аз ноҳияи Данғара, аспи ҳоҷи Машраф Қурбонов, асп бо номи Панҷруд ҳунарнамоӣ мекунад. Марра муборак. Аспи ҳоҷи Машраф Қурбонов аз ноҳияи Данғара, асп бо номи Панҷруд. Ин шаҳри мо мондем. Абдусалом паҳлавон аз ноҳияи Деваштич, деҳаи Далони Поён, набераи бобои Ҷаббор. Уроқта будам? Ҷани акои Раҷаб. Солими рафта истода якта буд аз номи Вали Шаропов аз деҳаи Филмандар. Солими лаби дарё буда. Инҷо Умедҷон 200 сомонӣ кош кардан болои солими акои Беҳрӯз. Умед видео 2000 сомонӣ солими акои Беҳрӯз. 2000 сомонӣ солими инҷо буда, лаби дарё якта буд аз номи Вали Шаропов. Ҳозиран 1500 сомонӣ Абдусалом паҳлавон аз ноҳияи Деваштич, деҳаи Далони Поён фурӯхта. Аз аспи ҳоҷи Машраф Қурбонов аз ноҳияи Данғара, асп бо номи Панҷруд, аспи зодгоҳи сардафтари адабиёти форси тоҷик Абу Абдулло Рӯдакӣ, аз аспи ҳоҷи Машраф Қурбонов. Болои ҳамин бузда. Салом алейкум. Болои ҳамин бузда аз номи Мустафо писари Ризвоншоҳ 200 сомонӣ кош карда шуд. Якта буз 200 сомонӣ соли сатҳи лаби дарё буда, сатҳи поён буда 2000 сомонӣ аз номи акои Беҳрӯз, аз номи ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Мошина айго Ҷаъфар паҳлавон оварда палов якта буд 200 сомона аспи ки? Аз аспи ҳоҷи Искандар писари Адҳам паҳлавон аз деҳаи Суэҷина. Номи аспи? Асп бо номи Лидер, аспи ҳоҷи Искандар Ҷаъфар паҳлавон оварда палов солим бозаму якта буд 200 сомонӣ. Бошу такя. Шаҳзод, соз, соз. Якта чизаки ин боз конкурсияна дур намеретон, ман инҷо дозани, ман ин мома панҷо. Якта буд 200 сомонӣ боз солим. Якта чизаки ин боз конкурсияна дур намеретон, ман инҷо дозани, ман ин мома панҷо. Якта буд 200 сомонӣ боз солим. Болои ҳамин буд 200 сомонӣ ба аз номи Ҷовидон писари Вали 200 сомонӣ қош карда шуд. Якта буз 400 сомонӣ. Таки ин лаби дарё буда. Таки поё аз номи Акои Беҳрӯз, аз номи Ҳоҷи Раҳмонхон 2000 сомонӣ. Ana olma, ana olma, ana olma. Натоб, натоб, мошин айгу. Мошин айгу, чор бутир берун. Доктор! Босунатон такя. Таки иззат, дур набаретон, банду пантойтон. Таки иззат, 2000 сомонӣ аз номи Акои Беҳрӯз, аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов ва дигар бародаронашон. Таки сиёҳ якта буд 400 сомонӣ. Мошина буротед. Таки иззат 2000 сомонӣ, таки сиёҳ якта буд 400 сомонӣ. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, акабисатон пиёда, пиёдаҳои поини чар. Илтимос бародаро, якдигар бо гапи пасту боло нагӯед, акабисатон. Пиёдаҳои лаби дарё, шумо намакибтарисед. Ҳалло! Ҳалло! Якта буз 400 сомонӣ, ин Наврӯзбек ми? Телефон нашудааст ми? Телефон шавад бардоред. Асилбек паҳлавон якта буз 400 сомона парад аз аспи Ҳоҷи Машраб Қурбонов аз ноҳияи Данғара. Асп бо номи Нишонаи Алмос. Нишонаи Алмос. Солими рафта истода. Ин таки соли? Солими рафта истода 1000 сомонӣ. Партойтон ҷойтале мужа. Партойтон. 1000 сомонӣ аз номи Тағотурсон писари Асад. 500 сомонӣ, 500 сомонӣ аз номи амакашон Шукрулло. Аз номи Шукр, корманди бозрасии давлати автомобилӣ. Ҷамъ 1000 сомонӣ. Таккаи зард 2000 сомонӣ. Таккаи сиёҳи ҳозира аз номи Тағотурсун писари Асад набераи акои Насрулло 500 сомонӣ аз номи амакашон Шукр. Ҷамъ 1000 сомонӣ. Марҳаба, марҳаба палвон, марҳаба. Мана наздик мон. Наздик мон. Болои ҳама таки сиёба аз номи писари Шоҳидулло. Аз номи Шарафи Шоҳидулло 200 сомонӣ кош карда шуд. Таккаи сиёҳ 1200 сомонӣ, таккаи зард 2000 сомонӣ. Таккаи поён 1200 сомонӣ аз номи набераҳои Тағотурсун Шукур Шоҳидулло ва ҳамноми худи раҳматии Тағотурсун. Ҷамъ 1200 сомонӣ. Таккаи зард назди маъра буда 2000 сомонӣ. Палмон якка кара фарто, палмон якка кара, якка, якка, якка. Якка. Якка, ҳоле нақатида, ҳоле нақатида, нақатида, ҷӯра, нақатида. Нашуд, нашуд, даруни маъраба натод. Натод ту даруни маъраба. Даруни маъраба натод. Даруни маъраба натод. Гӯш кун, ту номат чӣ ҷӯра? Бой Фахр ҳалол. Онҷо се кас чор кас омад, такка дастат мон ини ту. Шумо шудем. Ҳозира Солима бобои Фахр Палвон аз деҳаи Урметан ноҳияи Айни Бурота аз асли Беҳрӯз Абдуллоев. Аз бо номи Тойота 0101. Ҳамааш Урметан шуна қадим. Болои ҳамун солими поёнда э мошин айда тез азума. Бира. Ана. Дашти мошин айдера. Мошин айдера. Ҷаҳонгир Паҳлавон аз деҳаи Фароби сарбаланд, аз деҳае ки саргаҳи оби дарёи Қашқадарё ҷорӣ мегардад, асп бо номи Истиқлол аз шаҳри бостонии Панҷакент, ки зиёда аз 5500 сол зиёд таърих дорад. Аспи Норимов Олимҷон, марра муборак. Мошин айдерда. Такой борда. Ҳозира Солима Ҷаҳон Паҳлавон омад аз аспи акои Олим. Ин кас бо клики Олим миллионер аз бо номи Истиқлол. Аз бо номи Истиқлол. Лекин Солима гашта мемон инҷода. Ако бор кунед. Ҳар ду такой бор кунед. Ҳар ду такой бор кунед. Ҳамид ҳар дуи такка, ҳамид ҳар дуи такка 600 сомонӣ. Як ҷо ба парто дур набар аз номи набераҳои Тағотурсун. Boy mağlup gel, boy mağlup, boy mağlup. 1300 сомонӣ, 650 сомонӣ ҳар дуи такко. Olimjon. Muhammad Said. Marhaba, marhaba, marhaba. Marhaba Muhammad Said. Ha, лаҷон шакир, ҳа. Ҳе қандата хӯр. Қандата хӯр. Ҳало. Hem молодец. Там. Маҳмадсаид Паҳлавон аз деҳаи Майката Фароса аз аспи амакишон Ҳасанҷон аз бо номи 07. Анака ҳалол ҷора. Ман ин бародар наз ёрдам кардам, ман ҳамин одам зиёд ёрдам кардам. Мошин таки бошон. Бисёр дур набаред, ман нома партотон. Телефон нашудааст? Солими рафта истода аз номи Рустам, писари устод Хоҷмат аз деҳаи Хиждарва якта буд болошта аз номи авлоти ёриҳо 500 сомонӣ. Якта буд 500 сомонӣ такаи бола буда. Такаи поя 650 сомонӣ. Аз номи набераҳои Тағотурсун. Дар майдон Муборакшоҳ паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Дар майдон Бозоров Муборакшоҳ Кенҷабоевич аз деҳаи Амондара, асп аз деҳаи Косатарош, аспи Азизҷон бо номи Тайсон ҳунарнамоӣ мекунанд. Марра муборак. Муборакшоҳ паҳлавон якта буд 500 сомона аспи Зафар қитипарад. Гир бия буза таки. Асп бо номи Тайсон. Истиқлол якна 100 доллар ҷавоб ба падарка шуд. Мана. Мана иззат. Акои олим миллионеришон ане кардан барои Истиқлол омаданаш 100 доллар ҷаҳон паҳлавонро туҳфа кардан. 100 доллар. Боз така. Боз така. Солими рафта истода. Ҳайда мошина чӯ меисти? 500 сомонӣ аз номи лоиқ писари Ҳоҷи Шералӣ. Болош ба 100 сомонӣ аз номи Тайсони Зафар. Чанд то миша? Чанд то? Чанд то миша? Ҳар дуи таккаҳо 600 сомонӣ. Ин таккаи назди мара буда аз номи лоиқи Ҳоҷи Шералӣ. 100 сомонаш аз номи Тайсони Зафар. Hey, Emma! Emma, bro! Пиёдаҳо, пиёдаҳо, ақибиси пиёда. Алло. Биринҷа қилдиги. Разоқ инҷа биё. Разоқ паҳлавон аз деҳаи пушти кӯҳҳо 600 сомона дода. Асп аспи Баҳриддин паҳлавон аз деҳаи Амондара асп бо номи Манчестер. Солими рафта истода. Бисёр дур набаретон. 1500 сомонӣ аз номи бисёр дур наберетон. Якта буз 500 сомонӣ аз номи якта буз аз номи Анушервон писари Тағои Саид Алӣ, 500 сомонӣ аз номи Хоҷаалӣ, инам писари Тағои Саид Алӣ. Набераҳои Амаки Истампуло, якта буз 500 сомонӣ. Картамуда. Якта буз 500 сомонӣ такри наздик гар буда, такри поён буда 650 сомонӣ, 600 сомонӣ, 600. Солими омода истода аз номи писарони Тағои Саид Алӣ, Хоҷа Алӣ ва Анушервон, набераҳои Амаки Истампуло, якта буз 500 сомонӣ. Ин ки ин зад буд? Пеш мегӣ Маҳмудӣ. Парто. Ҳало. Ин ба фикрам Сироҷ палвон, а? Биё солим бигир Сироҷ. Сироҷиддин паҳлавон аз деҳаи Миндонаи ҷамоати деҳоти Ёрӣ, паҳлавони ҷавон, асп бо номи Ласета, аспи падари Сироҷиддин. Бар падару писар марра муборак. Сироҷи Миндона будия? Сироҷ паҳлавон аз деҳаи Миндона, якта буз 500 пароб, аз аспи падараш, асп бо номи Ласета буд. Аз аспи акои Самараддин, падари Сироҷ паҳлавон. Қандата хӯр, асп бо номи Ласете. Барку такя. Ҳазр. اینجا به دره به Такаи рафта истода аз номи Санъат, сари Ашормурод, набери бобои уста, якта буд. Такаи пушти марра буда аз номи набераҳои Таватурсу 600 сомонӣ. Такаи поя аз номи набераи бои устод Санъат, якта буд. Исмат да куҷост Исмат? Мана нишуда хурок нишин. Парто, парто, шуди. Шумо чишмотон мебинам, мана ин бача овард худо. Баркун. Мошина баркун. Мошина баркун. Баркун, такеда чӣ нигоҳ мекунӣ? Дар майдон диёри номдор аз Чашмасор, ин паҳлавон аз шаҳристон, асп аз пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, аспи Муҳаммадҷон бо номи Пайкар ҳунарнамоӣ мекунад. Марра муборак. Ҳозир диёр орад аз аспи акои Муҳаммадҷон аз шаҳри Душанбе, аз бо номи Пайкар, якта буд. Бузатонро гиред, диёр паҳлавон, ин солим дуюмаш мумкин нест. Боз ҳамон буд. Гиред акои бузатонро. Солим боз ҳамон буд. Ин диёр дуюм бор ин мумкин нест. Барои ба хотири меҳмон якта буз додед. Ин солим дуюмаш мумкин нест. Боз ҳамон буд. Парто. Мане бача. Мулло Аҳад буди ки буди, а? Мулло Аҳад паҳлавон аз шаҳристон. Аз аси ки? Аз аси падараша аз Рустам Мулло аз ноҳияи шаҳристон. Мошин айгӯ. Айгӯ, ака аситу бо айгӯ. Мошина ҳайгӯ эзё. Бошин бутака. Чӣ это карах мошин ҳайгӯ то? Дина сотед. Тез ҳайгӯ аштам кунестам бошин. Толиби рафта истода аз номи меҳрбахши машҳур набераи Бафоқул якта гӯча. Толиби рафта истода аз номи меҳрбахш сари машҳур набераи Бафоқул якта гӯча. Куҷо нагӯяда? Мо бада ҳагата. Толиби рафта истода аз номи Таки соло якта буд, таки соло аз номи набераи Бафоқул якта гӯча аз номи меҳрбахш сари машҳур. Додаҳо илтимос ки ақиб истотон бародаро даруни даврон надаретон. Аз куҷое ки набоша фақат пиёда гап мезанед. Чӣ хел инсон бошад, аз кадом намуди одам бошад, ман ҳайрон. Аз номи чӣ буд гӯз? Бародаро, инҷо як бор ҳамиша саҳмгузоро саҳм гузоштагиҳо эълон мекунем. Аку аз шумо маъзурат ки ҳамина чӣ кара намеша, камак як вақто мо танг. Инҷо касое ки саҳмгузорӣ кардагиа Озари Озод набераи акои Мирсаид аз деҳаи Хилмандар 1000 сомонӣ аз номи Саидқул Норимов. Эй шокири ман просто солим намешавад. Солим надорадим, дуюмаш мумкин нест. Просто такя. Дар майдон Бобокалонов Абдураззоқ Самаридинович. Аз деҳаи пушти қурғони ҷамоати деҳоти Моғиён, аспи падарашон бобои Самариддин асп бо номи Мужда ҳунарнамоӣ мекунад. Марра муборак. Ман инҷо имрӯз гуфтам ки паҳлавон 50 та шавади паҳлавонро боло зиндагӣ ку ягон кетам бо зай намекунед дар ҳама савол метид ки 5 та паҳлавон бо ҳамо 5 та паҳлавон ку бортунатон бо ҳамо буд аса чез бошад. Ёригӣ хиёлам. Мошин айдо як буза Разоқ паҳлавон омад аз аспи худаш соли ҷӯра ки дуюмаш мумкин е ягон касо нозодигим ҷӯра. Аслан номаш чи гапи қамсу набастам таам. Аз бо тахаллуси Мужда аспи худи Разоқ аз деҳаи пушти қурғон. Солим бо ҳамон буд. Ини ту ки дар майдон Амиршоҳ паҳлавон, фарзанди Алишоҳ, паҳлавони ҷавони ёригӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Асп бо номи Ривок, аспи падарашон. Марра муборак. Амиршоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ асп бо номи Ривок аспи ки? Асп аспи Алишоҳ гӯсанчи кетонда. Гӯсан шетон. Солим таке бурда партатон. Таки сиёҳ якта буд бо ҳами Солим, таки зард. Ҳар дуи такаҳо яктагӣ буд. Якташ аз номи Шермуҳаммад писари Ғайрат аз Дутта буд. Солими дар майдон буда. Фаҳмидам то барои чӣ. Бобат ёр меҳмоне ку? Анҷа нест? Касое ки санггузорӣ кардагианд, Озори Озод, набераи акои Мирсаид аз деҳаи Филмандар 1000 сомонӣ, акои Саидқул 300 сомонӣ, Саидқул Норимов, усто Ҳайдар аз деҳаи Филмандар 200 сомонӣ, аз номи писари Довар набераи бобои Муллоюсуф Матлабшоҳ 200 сомонӣ, аз номи Ҳолмон аз деҳаи Қиждавра 5000 рубли русӣ, аз номи Мардон 400 сомонӣ аз деҳаи Қиждавра. Ино писарои раҳмати амаки Қурбонқул, Масури Бобоқул 500, Арҷуманди Бобоқул 500, Зуҳали Маҳҷур 500, Хушнӯзи бобои Шарифбадал 500 сомонӣ, Манучери Рамазон 1000 сомонӣ, Олим миллионер 5000 рубли русӣ, Ҷаъфаршоҳ Дӯстум аз деҳаи Қумоқ 5000 рубли русӣ, Идрис аз деҳаи Косоваш 500 сомонӣ, Ҳақбердӣ 500 сомонӣ, писарони Раҷабмурод набераҳои Аконур 1000 сомонӣ саҳмгузорӣ карданд. Пушидим, хина хӯрдим, бо айдасим кашид. Ин ту ҷора ва пештара буд. Инҷа буреде. Телефон нашудастми? Амиршоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ аст. Бо номи Ривоқ якта гӯсанд провинзӣ омида бай накунетон ҷора. Баъдон ки Сардор паҳлавон аз ноҳияи Шаҳристон аз деҳаи Чашмасор якта буза фурӯхтанд. Аз аспи акои Ҳакимбой асп аз деҳаи Чашмасор. Асп бо номи Бухоро. Мобай бу партойтон, мобай. Ман таки рафтисода банд ба партойтон, банд ба. Шарм накард дунед даври мардак медаретон. Солим 1000 сомонӣ аз номи Озари Озод набераи акои Мирсаид Зарипов аз деҳаи Филмандар. Таккаи наби дарё буда 1000 сомонӣ. Таккаи наби дар буда якта буд. Аз номи писари Ғайрат Шермуҳаммади Ғайрат аз деҳаи Филмандар. Ҳар дуяшон сокинони деҳаи Филмандар. Писари Озод набераи Мирсаид Саид Зарипов аз деҳаи Филмандар. Инаш аз номи Шермуҳаммади Ғайрат якта буд. Инам аз деҳаи Филмандар. Farhad! Sultan Palon! Senin Razıq Palon! Kim bahsediyor? Bana ne alak şaştı? İnşallah. Sultan Razıq, Hoca Razıq Palon. Az değil vaqaştı ya? Urgut. Hozir Solima Sulton Pahlavon аз ноҳияи Ургут, вилояти Самарқанд, Ҷумҳурии Бародари Ӯзбекистон тарафта аз аспи аз аспи Шамси Чӯпон аз бо номи Разоқӣ. Ин такки се бурда партофт. Таккаи сиёҳ якта гӯса аз номи Манучер писари Рамазон. Нате, эма, нате такка. Замин ба парто. Замин ба парто. Якта гӯса аз номи набераҳои акои Баён. Шириншоҳ парто, хандата худ. Шириншоҳ инҷо биё. Мо инҷо ба Афросиёб диққат кардаву аз омадани Шириншоҳ паҳлавони ёригӣ ғофил мондем. Марра муборак, Шириншоҳ паҳлавон аз деҳаи ёрӣ, асп бо номи Беспридел, аспи Шароф Чӯпон. Муваффақият, бародари азиз. Шароф ҳалол шуд дига шумо бо молу наз мебинед, инҷо ҷотон бигиред. Инҷо бе. Шириншоҳ паҳлавон аз деҳаи ёрӣ, аспи бобои Шароф, асп бо номи Беспридел, аспи Шароф Чӯпон. Ин Шароф Чӯпон баъди Ҳоҷи Бобосамир бобои Шарофи ёригӣ. Ҳалол, манаша ҳалол толсон. Те гӯсанка. Любой вақт 10 сол шуд. Ҳозири гӯсфанда Шириншоҳ паҳлавон аз деҳаи ёри парофт, аз аспи Шароф Чӯпон, аспи падараш, асп бо номи Беспридел. Ина чанд бор кунето? Ҳозири Солими рафта истода боз якта гӯсфанд аз номи набераҳои Аконур, писарони Раҷабмурод, Абдуҷаббор, Меҳдод, Беҳзод. Якта гӯсфанд, ино 1000 сомонӣ сармгузорӣ карда инҷа. Якта гӯсфанд аз номи набераҳои Аконур, набераҳои Нур паҳлавон. Бародар, пиёда, ва шанс, шанс. Паҳлавон як какара ҷудо кара оварда мепартояд. Паҳлавон, паҳлавон. Аниқ кара парто. Худта сета дастбардорӣ солим дода намешавад. Diyor. Evet diyor. Diyor. Такаи поён аз номи набераҳои Аконур якта гӯсфанд, такаи боло аз номи Шермаҳмуди Ғайрат аз деҳаи Филмандар якта буд. Ман ин тоҷики ҳуҷҷат, ҳуҷҷат. Хандата хуб ҳуҷҷат об беруни давра шавад. Биё инҷа ҳуҷҷат. Аз аспи неқадам аз деҳаи Кофтарош, ҳуҷҷат паҳлавон аз деҳаи Кофтарош. Пузатаги. Се пузиша. Аз деҳаи Кофтарош ман ин хел ҷудо кара аз берун гирифта омаде оша шавад паҳлавон. Ва кина бошад фарқаш не. Гир пузата. Аз аспи неқадам аз деҳаи Кофтарош, паҳлавонам аз деҳаи Кофтарош. Солими рафта истода ин такин зад 600 сомонӣ, 400 сомонӣ аз номи мардум аз деҳаи Ғиждарва, 200 сомонӣ аз номи писари довар набераи бобои Муллоизур, ҷамъ 600 сомонӣ. Парто ҳамиҷа, парто то, парто ҳамиҷа таке, парто, парто. Гифте сарте. Инашам шор шудан кор, агар дуяш баробар буд, дур кара мегирад, дуяш меғалтад, фаҳмидед? Мошин айгу. Мошин айгу. Görücü duyulmaz оварда, қайғу мекунад, солим надорад. Номаш буд? Абдулаҳад писари Рустаммулло аз Афики. Дар майдон меҳмон аз шаҳристон Абдулаҳад паҳлавон, асп бо номи Мустанг, аспи шаҳбоз аз деҳаи Навоботи шаҳри Панҷакент ҳунарнамоӣ мекунад. Марра муборак! Аз деҳаи Навобод аспи шаҳбоз, ин имрӯз фақат як қарори гуфтагӣ мо. Аспа номаш чи? Асп бо номи Мустанг. Ҳайдо боз ҳамун гӯсфанд. Такисе ки дар буда 600 сомонӣ, ин такисе боз ҳамун гӯсфанд. Парто ҳамиҷа гӯсфанда, парто. Биёр инҷа така. Мошин айгу инҷа. Рози паҳлавон инҷа дар холӣ намонад охи шумо. Солим, ҳамон солиму шумо холӣ намонад куди давра. Бор кун боз ҳамун 600 сом. Инашам ман инҷа партета. Ҳамун боба партета. Розиқов паҳлавон оварда аспи худашон. Ман боз аз номушон 600 сом солим мондам. Чам мебинӣ, бача, сар гӯсадам, чаро мебинӣ каба? Ҳамин наздик партета 600 сомонӣ буд. Болои ҳамин 600 сомонӣ ба аз номи Ҳоҷи Фармонқул аз деҳаи Фароб 200 сомонӣ, ҷамъ 800 сомонӣ. Пас амуҷа эраҳмало пас амуҷа. Болои ҳамин гӯсфанда аз номи Озараши Амакчек 100 сомонӣ. Ин таки инҷа буда 800 сомонӣ, таки поин буда як гӯсфанд 100 сомонӣ. Павлон як какара, як какара. Як гӯсфанд 100 сомонӣ, таки инҷа 800 сомонӣ, таки инҷа. Дарё як гӯсфанд 100 сомонӣ, таки назди мара буда 800 сомонӣ. Пиёдаҳо аксаритон пиёдаҳои байни давра чӣ кор мекунед дар рӯи давра ба шумо? Хандата хӯрана ҳало. Тӯчибой паҳлавон аз деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон, бародари Диёр паҳлавони номдор, фарзанди Давлат паҳлавон, набераи Анорқул паҳлавон, асп аз деҳаи Чорбоғ, аспи Азамат Шамсиев бо номи Тигр ҳунарнамоӣ мекунад. Марра муборак. Тӯйчи паҳлавон аз ноҳияи Шаҳристон аз деҳаи Чашмасор фурӯхтанд. Аспи Азамат Шамсиев аз деҳаи Чорбоғ, асп бо номи Тигр ба фикрама гир гӯсфандта. Набери ки? Тӯйчи паҳлавон набери Анорқул паҳлавон аз ноҳияи Чашмасор ноҳияи Шаҳристон. Бобои Фахор ҳайго, бобои Фахор. Аспа ҳайго инҷа бояд наздик. Пеши аспаша нагаро. Пеши аспа нагаро. Марҳаба. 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 Ҳава ёрдам кунед то пеши аспи чӣ мекунедтон? Ана дар қатори паҳлавонони бешумору таҳамтани деҳаи Ёрӣ як паҳлавони нави дигар, Амиршоҳ паҳлавон, фарзанди Алишоҳ, асп бо номи Ривок. Марра муборак. Амиршоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп аспи акои Алишоҳ аз деҳаи Ёрӣ. Ин мана якум паҳлавон имрӯз дуюм бор фуровард шуда. Дуюм бор. Солим бозаму солим. Ҳайҷо, мошин ҳайго инҷа. Хоҷа Али писари акои Саид Али қитеш хоҷа карда мекарда сал дар чорта ҷориб ако. Ҳайго мошина. Ача ту бор кунед ҳамин сиёсат бор кунед охир. Ин қабат ту. Бор кунед ана бор кунед. Озод, озод. Ман мобайн наздик пардидам. Ҳайго мошина. Ҳайго. 800 сомонӣ. 800 сомонӣ. Афзалшоҳ Дӯстов инҷо биед. Афзалшоҳ. Озо, 5 то, 5 то раҳбар ҳаминҷо. 5 то ҳаминҷо. 800 сомонӣ. ماشین بیاره تا نمیبرد ماشین این ماشین از نمیبرد 800 сомонӣ солими дар майдон буда. نمیبرد ماشین باش کن. نمیبرد. با خدا نمیبرد. از خدا گیر. اینا بوده سخت. Шаҳзод эҳтиёҷ шавед. Як дигар хоҳем накун. Муборак шоҳ. Муборак шоҳ. Э муборак. Овра видео рӯй кардам. Улуғбек. Toşef. محمد جان بچه شه برنامه مبارک شما قابل کردن از بخیرو خدمات شده فرادر دو محمد جان الله محمد جان داوید محمد جان با اسب پیکر یک تا بوز 500 دلار بیا مرده پول میدادی فقط گیر پول میداد تبریک با فقط продолжается. Я асп бегирам я асп бегирам бегирам او бача ра бигӯ ӯ хар хутика ҷамъ накунад дили гирда кунанд ҳардуш буранд международный диёри мардум буранд зурӣ кунанд. ҳамонҷо асп ҳамонҷо асп аст немои. Хуҷандиҳо ҳама ҳамиҷа. Душанбе Ӯзбекистон. Душанбе бачаҳо Ӯзбекистон. Дузанда не, Душанбе Ӯзбекистон. Душанбе Ӯзбекистон. Дузанда гуфтӣ. Хуҷандиҳо. Ага буза мегзаронем бизи вай кадан ча гашта ки шефа мондан ага да гардондан телефон кардам ки настроено гуфтум ҳеҷ гап не ака зиқ нашавӣ бо наги ки ҳам хеле хай чӣ кор кунем гуфтум ягон проблема нест уҷаро успед кардӣ то соатҳои 11 будавон як такси скорша бирава. Аспи мубориз ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб овард. Асп аспи мубориз солимаш боз ҳамун солим мешавад. Асп аспи нав қанда то аспҳои равон кун шогирд бурода мехӯранд. Бародаро омодагиётон ба раҳмат хуш омадетон ҳамотон. Хуш омадетон. Баъд аз ҳар як бузкашӣ аз инсонҳое, ки дар бозӣ ба наворгириҳои мо саҳм мегузоранд, миннатдории худамонро расонида мегузарем. Аз бузкашии гузашта то ба он даме, ки ман ин наворро монтаж кардам, киҳо саҳм гузоштанд? Аспи эшони Бузурхон Вулкан аз деҳаи Амондара, Абдураззоқ Паҳлавон аз деҳаи Пушти Қурғони ҷамоати деҳоти Моғиён, соҳибони аспи Мустанг аз деҳаи Навобод, аспи Шаҳзод буд ба фикрам, ё Шаҳбоз гуфтанд, чӣ гуфтанд, як мухлиси Мавлон Паҳлавон аз деҳаи Фароб, мухлисони Снайпер ва Миллион аспони акои Беҳрӯз Замонов аз деҳаи Урметан, як ҷаҳон ташаккур. Камети Вешист аспи Абдушаин, як ҷаҳон ташаккур. Муборакшоҳ Паҳлавон аз деҳаи Амондара, зинда бошед. Шириншоҳ Паҳлавон фарзанди Шароф Чӯпон аз деҳаи Ёрӣ, зинда бошед. Асп бо номи Тайсон аспи Азизҷон писари акои Зафар аз деҳаи Косатарош, як ҷаҳон ташаккур. Тиллоҷон аз деҳаи Ғӯйтан соҳиби аспи Рахш буд, агар хато накунам, фаромӯш кардам номи аспро. Як мухлиси Афросиёб, акои Олимҷон аз деҳаи Амондара соҳиби аспони Ором ва Мавҷи Дарё буд, агар хато накунам. Ортуқ ако аз деҳаи Фароб, саломат бошед, як ҷаҳон ташаккур. Мухлисон ва соҳибони аспи Ракетаи Ёрӣ, аспи Ҳоҷи Маҳкамбой аз деҳаи Ёрӣ, як ҷаҳон ташаккур. Асп бо номи Волфрам аз деҳаи Ёрӣ, аспи акои Сайфиддин аз деҳаи Ёрӣ ҳастанд, як ҷаҳон ташаккур. Бародари азиз Хуррамшоҳ Аминов ба фикрам аз деҳаи Косатарош ҳастанд, як ҷаҳон ташаккур. Соҳибони аспи Сипар ва Анқара, як ҷаҳон ташаккур, зинда бошед, кам нашавед. Амиршоҳ Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ соҳиби аспи Ривок фарзанди акои Алишоҳ, зинда бошед, кам нашавед. Як ҷаҳон ташаккур, ки дар бари мо дар масъалаи харҷу хароҷоти роҳ ва наворгириҳо ҳастед. Ана инҳо буданд. Ва боз акои Даврон аз деҳаи Косатарош, ки дар бозии бузкашӣ яке аз ташкилкунандаҳо буданд ва моро аз ҷиҳати моддӣ таъмин карданд. Зиндаву саломат бошед, кам нашавед. Як ҷаҳон ташаккур. Мо барои шумо хизмат хоҳем кард. Зинда бошед.